шаби 1 январ дар шаҳри Москав дар синни 59 солагӣ футболбози маъруфи тоҷик Муҳсин Муҳаммадиев даргузашт. ӯ пас аз сактаи мағзие ки 1 сол пеш рух дод дар беморхонаи Москав муолиҷа мешуд. маросими видо бо ин бозигар ва мураббии шинохта фарду 3 январ дар масҷиди марказии шаҳри Душанбе баргузор хоҳад шуд. Муҳаммадиев ки солҳои 1980 дар авҷи шӯҳрати Помир узви ин тим будааст, баъди пошхӯрии шӯравӣ дар тимҳои футболи Русия, Туркия ва Австрия бозӣ карда солҳои 2000 ба кори тарбия гузашт. аз ҷумла дар мақоми сармураббии тими Истиқлоли Душанбе, ноиби аввали президенти бошгоҳи футболи Истиқлол ва сипас мудири варзишии бошгоҳи Вахши Бохтар кор кардааст. ин дуввумин чеҳраи маъруфи футболи Тоҷикистон аст ки дар камтар аз 1 ҳафта ҷаҳонро тарк кард. 3 декабр мураббии маъруфи тими Помир Шариф Назаров пас аз бемории тӯлонӣ дар синни 80 солагӣ даргузашт. ӯро 31 декабр дар Душанбе ба хок супурданд. фаъолияти Шариф Назаровро ҳамчун сармураббии дастаи Помир марҳилаи авҷи ҳунари ӯ медонанд, чун соли 1988 ин тими футболи Тоҷикистонро ба Лигаи олии қаҳрамонии футболи шӯравӣ расонд ва дастаҳои машҳуре чун Спартаки Москавро шикаст дод. ҳар ду Шариф Назаров ва Муҳсин Муҳаммадиев аз симоҳои таърихии футболи тоҷик ба шумор мераванд. Дорогие любители футбола, мы будем очень рады видеть вас. Приходите и поддержите нашу команду. А мы постараемся не подвести вас.